маъмурияти рӯзномаи вилоятии ҳақиқати суғд тасмим гирифтанд ки ба муносибати наврӯзи байналмилаллӣ маҳфили шеъру ғазалро ташкил намоянд. Аз ин рӯ дар толори китобхонаи ин коргоҳ ки нав мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт, шоирони шинохтаи тоҷик Озарахш ва Фарзонаро даъват намуданд. Нахуст сармуҳаррири рӯзномаи вилояти ҳақиқати суғд иштирокчиёни маҳфилро бо Иди Наврӯз табрик гуфт. таъкид намуд ки ташкили чунин чорабинӣ барои тарғиби шеъру таронаҳои миллӣ мусоидат мекунад. қаблан ман аз номи ҳайати эҷодии рӯзномаи вилоятии ҳақиқати суғд шуморо ба ин боргоҳи маънавиёт, боргоҳи фарҳанг, боргоҳи аҳли қалам хушомадид, нури дида тоҷи сар мегӯям. бояд таъкид намуд ки дар маҳфили шеъру суруд дастурхони наврӯзӣ овоста шуда буд ки дар он анъанаҳои миллӣ аз қабили гузоштани таомҳои ҳафтсин ва ҳафтчин инъикос карда шуд. шоири халқии Тоҷикистон Озарахш иштирокчиёни маҳфилро барои хондани китоб ва шеъру тарона ҳидоят намуд, зеро ҷаҳонбинӣ аз мутоила сарчашма мегирад. ҳар чӣ дар андешатон доред дар берун ҳатман мебинед. ҳамин наврӯз хилқаташу аслашу асалаш ҳамин наврӯзию ҳамин зебоию некӯию хурсандию шодӣ ҳамин хел ки ҳаст инқадар оламгир аст, масалан инқадар солҳо зинда мондааст. мо бояд ҷои ифтихорам аст ки ҳамин хел ид дорем. чӣ иди зебо аст? Иди наврӯз. баробари қиссаи Намрӯзиву Баҳорӣ, шоири шинохтаи тоҷик Озарахш якчанд китобҳои тозанашри худро баҳри рӯзноманигорон пешниҳод кард. ӯ аз таъсиси китобхонаи нав изҳори қаноатмандӣ намуда ба аҳли қалам, махсусан ба насли нав тавсия дод, то аз китобҳои мавҷуда самаранок истифода намоянд. шоира Фарзона низ суҳбати маҳфилро бо шеърҳои тоза эҷодаш гармтар намуд. наврӯзи ту табрик азизам, бар халқи ҷаҳон чун шафақи субҳи дами ид, дидори гунаҳсӯзи ту табрик азизам. дар бераҳаву каҷраҳаву шашраҳаи мо иршоди раҳомӯзи ту табрик азизам. ҷонҳову ҷаҳонҳо ҳама нав шуд зи навидат, андешаи пирӯзи ту табрик азизам. ҳадаф аз ташкили чунин чорабинӣ ин ошноӣ пайдо намудани ҷавонон бо шоирони машҳури тоҷик ва бо ин васила бедор кардани меҳри шеърхониву китобдӯстӣ аст. гузориши Шаҳрзода Айюбова ва Насибҷон Абоев барои барномаи иттилоотии Хабар.